пахтакорӣ яке аз соҳаҳои асосии кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб ёфта дар иқтисодиёти мамлакат нақши муҳим дорад. Пахта яке аз маҳсулоти содиротии давлат ва ашёи хом барои саноати сабук ба ҳисоб рафта, бо назардошти талаботи бозор майдони киштиён дар вилояти Хатлон сол аз сол зиёд гардида истодааст. Мавриди зикр аст ки мувофиқи тавсияи олимону мутахассисон бо назардошти риояи талаботи қоидаҳои агротехникӣ дар кишт ва парвариши он метавон ҳосили баланди ин зироатро ба даст овард. Яке аз омилҳои дигаре ки барои фароносилӣ мусоидат менамояд, ин ҳам бошад истифодаи тухмиҳои серосилӣ ба иқлим мутобиқ мебошад. дар доираи дастур супоришҳои раиси вилояти Хатлон Давлатали Саид дар шаҳру ноҳияҳои пахтакор рӯзҳои сароӣ вобаста ба вазъи пахтакорӣ, риояи агротехника ва роҳҳои мубориза бар зидди ҳашароту касалиҳо ва талаф наёфтани ҳосили ба дастовардаи деҳқонон бо иштироки олимону мутахассисони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон, Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур ва филиали Институти зироаткорӣ дар шаҳри Бухтар ва ноҳияи Кушониён вохӯрӣ ва суҳбатҳо бо хоҷагидорон доир намуда, ба тариқи амалию назариявӣ фаҳмонидани агротехникаи кишт ва парвариши зироатҳои кишоварзӣ бахусус пахтакорӣ ба онҳо тавсияҳои хешро пешниҳод намуданд. Гуфтан зарур аст ки аз таъсири манфии ин ҳашароти заррасони шира ҳосилнокии пахта 30-40 ҳатто ки 50% зудтар кам мешавад мегардад. Ба ғайр аз ин ҳашароти заррасони шира яъне паҳнкунандаи касалии вирусии пахта мебошад. Дар дигар ноҳияҳо мисол гардидааст ки бисёртар дар заминҳои пахтаи мунанах касалии тобхӯрии баргҳо, ин яке аз сабабҳои зиёдшавии ин касалӣ аз он ҷумла ҳашароти заррасони шира мебошад. Барои ҳамин тавсия дода мешавад ки барои пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҳашароти шира дороҳои сахттаъсири кимиёвӣ истифода бурдан шарт ва зарур аст. Меткиллер дар 100 литр об 100 грамм ва тигр вермитек плюс ино барои истифода бурдан дар 1 гектар 1-1.5 литр бо 300-350 литр об, яъне ки маҳлули корӣ истифода бурдан шарт ва зарур аст. Мавриди зикр аст ки олимону мутахассисони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар шаҳри Бохтар ва ноҳияи Кушониён аз вазъи кишт ва парвариши пахта аз хоҷагиҳои пахтакор дидан намуда, бо хоҷагидорон оиди истифодаи агротехникаи муосир суҳбату маслиҳатҳои муфид дода, то ин ки дар оянда кишоварзон аз омилҳои мавҷуда самаранок истифода бурда дар истеҳсоли пахта ба ҳадафҳои ниҳоии худ ноил гарданд. Дар хоҷагиҳои пахтакор гарчанде ки нашӯнамои пахта хуб бошад ҳам, вале дар баъзе қитъаҳо ҳашаротҳои зараррасон аз қабили шира, тортанак ба чашм мерасад. Олимону мутахассисони соҳа ба хоҷагидорон тавсияҳои хешро пешниҳод намуда, таъкид бар он доштанд ки дар вақти коркарди байни қаторҳо барои несту нобуд сохтани ҳашаротҳои зараррасон ва касалиҳо аз заҳрхимикатҳо мувофиқи талаботи агротехникӣ истифода баранд. Ин дороҳое ки бар зидди ҳашаротҳо истифода бурда мешавад, ин дороҳо бояд дар якҷоягӣ ба дигар дороҳо омехта кардани ин ба ғайр аз феҳристе ки мувофиқа карда мешавад истифода бурдан лозим нест. Ки таркиби ин дороҳо ҳархела буда ва дар вақти омехта кардан таъсири асосиро гум мекунад. Ҳамзамон таъкид карда шуд ба хоҷагидорон ки азбаски ки гарм омадани фасли тобистон, тағйирёбии иқлим, истифода бурдани дороҳо рӯзона дар вақти гармӣ ман аст. Сабаби ки барои пурра таъсир кардани дору 8-10-12 соат моҳлат вақт дар кор. Аз ҳамин ҳисоб баъди соати 5-6 бегоҳ ин дору истифода бурдан дар кор ва то саҳар ин дору таъсири худша мерасонад ва аз он ҷо хушк намешавад. Мавриди зикр аст ки хоҷагии деҳқонӣ Эмдара, Агроинвест ва Садулло Ҷураев дар шаҳри Бохтар аслан ба соҳаи пахтакорӣ машғул буда, айни ҳол нашӯнамои пахта дар хоҷагиҳои мазкур баръало мушоҳида гардида, олимону мутахассисон зимни боздид аз фаъолияти онҳо баъри дар оянда истифодаи агротехникаи обмонӣ, ғизодиҳӣ, коркарди байни қаторҳо ва эмин нигоҳ доштани майдони пахта аз ҳашароту касалиҳои зараррасон тавсияҳои хешро пешниҳод намуданд. бисёр як соли хуб омад барои пахтакорӣ, чунки гармии сараввал як захира шуд барои ҳосила ҷамъ кардан. Мана дидаюсем дар тамоми заминҳо ҳосил ҳаст. Албатта як омили муҳим ин обмонӣ шабона беҳтар аст. Албатта замине ки дар инҷо қарор дорем, дар инҷо зери плёнка кишкара шудааст. Ин бовар кунед, дар як гектар 240 000 бутта агар мо хатогӣ кунем ба
ҳосилрезӣ оварда мерасад. Чунки аниқ аст ки мисол моҳи июл, охирои июл, саршавии моҳи август гармӣ зиёд мешавад, гармсел мешавад. Агар мо дар вақташ ҳамин корро иҷро кунем, албатта умед дорем ки як ҳосили зиёд мегирем. Заминое ки аллакай ҳосили он 14-16 навдаи ҳосил ки дорад, ҳатман бояд сарчин каранда бутояд. Сарчин як омили муҳим аст. Вақте сарчин накунем, боз зиёдтар қад мекашад, ҳосили поёна мисол кам аҳамият метиҳад, пухтарасӣ дер мешавад. Барои ҳамин вақте ки сарчин мекунанд, ҳамон қисми болои ҳамон вая чинда дар махсус фартукҳо андохта буроварда гур каранда, чунки ҳашаротҳо тухм мемонанд, ҳамина риоя каранда кор. Ин як омили муҳим аст. Обмонӣ дурударозам ба он оварда мерасад вақте ки нам зиёд аст, албатта баъд гармии зиёд рӯзона ҳосилам рехтанаш мумкин. Ҳамин аз ҳама зиёд як шабонарӯз, баъзе хоҷагӣ 2 шабонарӯз, 3 шабонарӯз, ҳамин кора каранда кор не. Ёдрас бояд гардид ки олимону мутахассисони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон аз филиали Институти зироаткории дар вилояти Халтон низ дидан намуда, мушоҳидаҳо нишон дод ки дар филиали мазкур нашрунамои майдони кишти пахта хеле хуб буда. Дар ҳар як ниҳоли он аз 15 то 20 кӯракӣ ба чашм мерасад. Масъулини филиал ва олимону мутахассисони он интизори онро доранд ки имсол ҳосили дилхоҳи пахтаро ба даст биёранд. баъзе қитъода кишти барвақтӣ ки пунбадона гузаронда шудааст, сарчинкунӣ аз истифода бурдани заҳрхимикатҳо барои бар зидди ҳашаротҳо мисол кирминаву ширраву дигар ҳашаротҳое ки маканда аст дар кишти пахта, меъёри истифодабаришон, истифодабарии ҳамин заҳрхимикатҳо ё ки меъёри истифодабарии нуриҳои минералӣ органикиро тавсия аз мутахассисони олимони филиали Институти зироаткорӣ ё ин ки мутахассисони Академияи илмҳои кишоварзӣ ки гурӯҳҳои корӣ дар тамоми шаҳру ноҳиё дидан карда истоданд, тавсия истифода баранд, ҳосили баланди дилхоҳро ба даст оранд. Дар ноҳияи Кушониён олимону мутахассисони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон аз хоҷагиҳои пахтакори ҷамъияти деҳоти Миннатобод, Навбаҳор, Сарвати Истиқлол ва Заргар дидан намуданд. Мушоҳидаҳо нишон дод ки хоҷагидорон барои рӯёндани ҳосили баланди пахта дар кишт ва парвариши он аз тухмиҳои серҳосили ба иқлими мутобиқ ва дар коркарди он аз омилҳои агротехникӣ самаранок истифода бурда, нашрунамои пахта ва осилбандии он дар аксарияти хоҷагиҳо хеле хуб ба чашм мерасад, ки ин аз заҳмати деҳқонони қавиродаи ноҳия далолат медиҳад. тибқи нақшаи тасдиқ гардида дар майдони 10730 гектар кишти пунбадонаи пахтаро гузарондем. аз нави пахтаҳои лима, дӯстӣ ва дигар навъҳои пахта бо киш кардагим. Аллакай ҳосили пахтаи мо имрӯз дар ноҳияи Кушониён ба як сатҳи хеле хуб рафтааст. Дар асоси дастури супоришҳои бевосита пешвои Муаззами миллат ва дастури супоришҳои раиси вилоят имрӯз моро дастгирӣ карданд ки олимони Академияи илмҳои кишоварзӣ, Институти зироаткорӣ бори 4 аст ки ба мо тавсияҳои ҳамин олимон аст ки имрӯз нашрунамои пахтаи мо хеле баро хуб мондааст. Дар ҳар як ниҳоли пахта имрӯз аллакай мо 10-12 кӯраки пахтара мебинем. боварии комил дорем ки мо имсол ҳосили хуби пахтаро ба даст меорем. олимону мутахассисон зимни вохӯрӣ бо хоҷагидорон барои талаф наёфтани ҳосили ба даст оварда ва пешгирӣ аз ҳашаротҳои зараррасон ба хоҷагидорон тавсияҳои хешро пешниҳод намуда, таъкид бар он доштанд ки дар сурати риоя намудани агротехникаи парвариш ва сари вақт гузарондани сарчинкунии ниҳолон хоҷагидорон метавонанд ҳосили дилхоҳро ба даст биёранд. бисёр вақтҳо мо мекоридем, хатлон 14 коридем, филеш коридем, лимаи тараф кишоварзӣ дода буд. Дар ҳақиқатан пахтаи хуб нашу намош гармида то боварӣ будааст, касалиуқда нестай буд. Боварӣ дорем ки ҳамин пахта мо 40-50 зиёд бояд ҳосилнокӣ ҷамъоварӣ карда бигирем. охириҳои намояндагони Академияи илмҳои кишоварзӣ бори аввал нест мунтазам тавсияҳои худро оид ба коркарди байни қаторҳо, коркард оид ба безарар гардондани ҳашаротҳо мунтазам ба мо пешниҳод мекунанд. бо истифода аз тавсияҳои онҳо коркарди байни қаторҳои кишти пахта, коркард оид ба нест нобуд кардани ҳашаратҳои зараррасон мунтазам бо тавсияҳои онҳо барҳам монда мешавад. натиҷаи ҳамин ҳамкорӣ аст ки имсол ҳосил хуб ба назар мерасад. кишоварзони ҷамъияти деҳоти Навбаҳор боварӣ доранд ки имсол ба ҳадафҳои ниҳоии худ расида нақшаи базима
гирифтору сарбаландро иҷро мекунад. ҳадафи асосии кишоварзони вилояти хатнон ин пеш аз ҳама бо тавсияи олимону мутахассисон дар коркард ва парвариши пахта аз омилҳои муосир истифода бурда то ин ки дар оянда ҳосилнокии пахтаро баланд бардошта дар таъмини корхонаҳои саноатии кишвар бо ашёҳои хоми ватанӣ сами арзандаи худро гузоранд. холимроди ниёзӣ, ғайрулшоҳимардон, фирӯзи ҳусейн барои барномаи ахбор.